салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Иҷа ман шашум дарвозаи корвон дуромадам. Тарафи боло мерави, тарафи панҷум дарвоза, якум риадай бинед дӯстони азиз. Баъд ҳамин якум гардишашда инам ҷои дамашни фурӯшода мегардед. ҳозир дуюм магазин медроем. баъд аз анамун магазин ман шумода нарху навора мефаҳмонам ки куртоҳо чӣ нарх доранд. марҳамат, имрӯз 26 июни соли 2020 яке аз ҳамин подписчикони мо хоҳиш карданд ки дар ҳар як видеотон анамин вая таърихи рӯза гап занед. ана марҳамат, мо дар корвон қарор дорем дӯстони азиз ва ҳозир ман шумода нишон додам чӣ хел магазина меёбед. ана бинед, анами куртаҳои ҷинс чанд намуде ки ҳастанд, ино туркиян. нархошон 250 сомон, 280 сомон. ина моделоша ҳозир айпеш ман шумода нишон метам. хушрӯвак бо хитон бинед. ана ин намудша бинед, халат боринай то поёна тугма дора. ду моделай, ду фасонай ай и тугма доро. баъд инҷа бо ина нигиндори куртаҳо ҳастай. куртай халат не курташай. иям 250 сомонай. пешаш замок дора. озишава ай наздик бо майёра шумода нишон метиҳам. размеро то размерои 50-52 ҳаст. бинед чӣ хел сабука ки намхе хушрӯ. ана ин намудчам хушрӯвай барои хоҳишмандон. ишам ҳамун нархай 250 сомон. касое ки мустақилона омада харидорӣ кардан мехоҳанд, марҳамат бо диққат бошед. ман шуморо раҳа нишон додам. омада аз ҳамин корвон ҳаминора харидорӣ кунед. ана куртои ҷинси болора бинед чӣ хел хушрӯвай. иноям нархошон амиқа 250 сомон, 280 сомон. ина сарафан 220 сомон. инчунин инҷа бо дигар намуд куртоҳо ҳастай. туркиян иёям ман шумода ҳозир нишон метиҳам. баъд нархоша бо гап мезанам. анаи куртои шифона бинед. куртои шифон 220 сомонӣ бо арзон мешава. марҳамат, хитон омада тамошо кунед дӯстони азиз. ҳозир ки доставка нестай, барои ҳавай ман ҳамин чӣ нархҳое ки ҳаст ҳаминора шумода гап мезанам. бо метавонед ки омада хитон гапзанон карда нарху наво карда харед. шояд ки бо арзон мекунам. ана бинед чӣ хел хушрӯвай. чанд ранг дора ами шифоно. гулшам бинед чӣ хел гулои хушрӯвакай. рангошам рангои зебанда барои бонувони мо. то размери 54 ҳамин намуд куртоҳо ҳастанд. озир мебинем чихолша кани чихол дора надора, яъне подъюбник дора надора. чӣ хеле медонед ҳами шифон тунукай бе подъюбник намеша надоштай. дидед ҳамаша намхе ба назар бигиред. ҳамашон чун айтагиш чӣ доранд. ҳамин чихолаш ҳастай. духтагӣ нем платьёи хушрӯва дарозан. размеро то размери 54 ҳаст. бори дигар такрор мекунам. анаи тарафа бо нишон метиҳам. анаи тарафам чанд намуд платья ҳастай. ино 170 сомонӣ дӯстони азиз. марҳамат кунед, тамошо кунед. материалҳои и резинкае ёдовар мешавам ки и паплин нест, резинкае материалаш. бинед чанд хел рангош ҳастай. баъд фасоношам ҳархелаяй. тугмадорш ҳастай. бо гохелош набинед поёнаш гафри карагиай. ами поёни ами платья. ина марҳамат
касое ки хоҳишманд ҳастед. шашум дарвозаи корвон омада харидорӣ кунед. анаи остинош поянуш бо ҳам хе хушрӯ кардагиай турак часпондагӣ. анаи намуд бо ранги сиёшам ҳаст. 180 сомон. анаи тарафа бинед дӯстони азиз 180 сомонӣ анаи куртоу шидагиай. ё сабукакан паплин. касое ки хоҳишманданд метавонанд ки омада бо аз наздик бинанд. ино размерашон то размери 48 ё майдатарай размерашон. ина бинед чӣ хел рангои хушрӯ дора. бардову дора, кабуд дора, розовию, савзу, сиёҳ. ҳамин чӣ ранге ки ба шумо маъқул аст иҷада пайдо мекунед. ана боло бо дигар фасонош ҳастай. анаи боло будагиёш дига хела. иноям 180 сомониянд. дӯстони азиз вақте дар омада харидорӣ мекунед албатта аз номи канали мо гап занед. ана иҷа бинед дӯстони азиз иҷа двойко ҳастай. киртаяю намхе вай дора. киртай бестинай болоша наияй бисёрам хушрӯа. и 170 сомонӣ гиреди юра. иҷа камакак вақти ба навор гирифтан ами рӯшноии офтоб рӯи камера омадагиай камакак барои ҳавай чӣ нашидааст. равшани хушрӯ наомадай. баъд анаи намуд курто беҳад ба ман писанд омад. ино дӯстони азиз 185-190 сомон мефурӯшанд. бо омадахтон нарх наво карда харидорӣ кунед. бисёрам куртои нағзанд. ина бинед ҳама размерош ҳастай. баъд аҳамиятед ҳархела гул дораву фасоношам ҳархелай моделошам ҳами куртоора ҳархелаянд. ана қафора бинед ози агар шава ма шумода нишон метам рангоша бинед. и вайш вишивка задагиай. материалаш паплини жатияй сабукак. ана бинед рангоша. анаи намудуш ранги вай метова кабуча бинед ранги джинс метова вале джинс нестай. ям ами материал жатияй вишивка задагӣ бисёрам хушрӯ. анаи намудуш бо ҳастай. и великанай размераш яъне размерои то 58 анами намуди кабутуш мешава. дигарош бошад то размери 54 доранд. аз размери анамин 40 то 54 анамин намуд куртоора шумо пайдо карда метавонед дар анамин дукони амин куртафурӯшӣ. иҷа оптомам доранд. касое ки барои савдо мисол дар тоҷикистон бошед барои савдо гирифтан хоҳед омада мустақилона хитон бо гапзанон кунед соҳиби ҳамин магазин кати. баъдан метавонед ки бо аз ин нархҳо арзонтар барои фурӯш баред. анаи намуд халатои туркӣ ҳастай. марҳамат 200 сомонӣ 190 сомонӣ бисёрам хушрӯанд. ҳама намуд рангош ҳаст. дар дарун ма бо шумода нишон метиҳам чӣ рангош ҳаст гуфта. аз наздик бо шумо хитон бинед ва бо анами мол шинос шаведана бинед. иҷа сафедаш ҳастай. сафеди ширчоиш баъд кабутуш ҳастай. остиноша бинед чӣ хелай. 190 сомонӣ бо арзон мешавад. 190 ам хе нарх доранд. ё то размери 52 ҳаст. материалаш материали анамин чӣ хеле гуфтам паплини жати сабукаки анамхе хушрӯ. иҷада тез анамихе куртои нав меоя.
омада бинед. Ана ин намуд рубашкои дарозе ки аз ону камакак дарозтарай. бинед нархҳои ино 75-80 анамхе фурӯхта мешава. нархҳои оптимошон ина касое ки барои савдо бурдан мехоҳад. марҳамат, дар Тоҷикистон агар бошед ва ба фурӯши ҳамхе чизо машғул бошед, омада тамошо кунед. дӯстони азиз, боварӣ дорам ки ба шумо писанд хоҳад омад. ҳозир бо ма дигар вайёшам шумода нишон метиҳам. рангош ҳастад. материали ё дӯстони азиз анамхе вая гирбишини ғафстаракай. паплин нест, амхе гирбишини ғафстаракай. ана иҷа абаяҳошон ҳастай. касое ки хоҳишманданд, марҳамат 250 сомонӣ. иҷа да абаяҳо бисёрай, ҳархелаям бисёран. афсус ки дар баландӣ овезон карда шудагиай. ҳозир ма ба навор гирифтестам, нашидестай рӯшноии офтоб ами телефонда халал расондестай. вақти ба навор гирифтанаш на он қадар хуб омадай ами кадр намонам гуфтам, вале бо ба ҳар ҳол партофтум. тум шумохтон омада бо аз наздик мебинед. ана ин намудшам бисёрам куртои хушрӯй. ин рангошам ҳархела буд. ҳозир рангош камтаракай, вале бо миёя. ина бинед 180 сумӣ. ана ин рангора бинед, розови ранг чихе хушрӯй. темно-синий доштай, розови, ана ин сабз. бисёр ҳам боварӣ дорам ки ҳами куртои зебанда ба шумо писанд хоҳад омад. ана ин да телефон агар ҳозир бинед, ман шумода нишон метам. ана ин моделош будай 180 сомонӣ. ино ҳамаш моделҳои туркиян. ана бинед рангош ҳастай. рангошам бисёр рангои дилкаш, бисёр рангои зебо. ана ин рангош бинед. дар инҷа хеле ва хеле зиёдай платьё баъд дар оянда бо пайдо мешава, меёран. шумо бо мо бимонед. боварӣ дорам ки видеоҳои ояндара ҳам интизор ҳастед. хайр, тамошобинони азиз, то видео